Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хушомадед ба канали мо. Дар навори имрӯза, бародаро, ғаноҷинои майда ҳам буқачаҳои майдаанд, ки аз 1500 сомонӣ сар мешаванд нархҳошу то 6-7 ҳазор сомониро. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷиқед, барои пешравии канали мо як дона лайка биҷиқед. Дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед ва агар битонед, ҳамин видеоро поделиться кунед дар имои, ватсапай, Одноклассникай, дар ҳамин ҷо. Бародаро, ҳазор раҳмат барои диққатон, ки ҳам видеои моро қадрдонӣ мекунед, тамошо мекунед. Худо нигаҳбонтон боша. Курси имрӯза дар рӯи экран. Мо баҳри шумо иншоалло имта ҳаракат менем, беҳтарин наворҳо кунем. Худо нигаҳбонтон боша. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина, бародаро, салому алайкум. Моли майдара сар кием, буқачаҳо ва ғаноҷинои майдара барои боқидану калонкунӣ. Акайра чанд меге? Мақсад пурсидайса нарх навора. Бозорда шумо чандиш меге? Бозорда 4000-ш кам, бародаро, дақиқа додагиш неста. Хай, бо савдо мешава. Хай, ёш ина, бародаро, буқача ёша 4000 сомонӣ мега, бо савдо мешава. Бозор ягон чӣ кард? 3700, 3500. 3500, 3700 чӣ кардисан, дақиқа додагиш нест. Ина, бародаро. Акаҷон, буқачаро чанд меге? Салому алайкум. И чанд? Иша дига касаи номаълум, иша 4500 сомонӣ мега. Бозор ягон чӣ кара ка? То тақрибан то 3900, бародаро, бозор кайс ҳасташ. Ина, бародаро, бақара 4800 сомонӣ мега. Қай калонаки соза 4800 сом. Бозор чанд чӣ кард? Бозор чанд чикар, ака? 42. Бозорда 4200 сомонш канд, дақиқа додагиш нест. Акаҷон, ира чанд меге? Салому алайкум. Чанда? Чанда? Салаки чанда, ака? 1700 сомонш меда. Буқача ё ғанаҷин? Ғанаҷин, ака. Бозор чанд чикар? Ҳеч наканд. 1700 сомонш меда, бародарон. Тағоиҷон, ира чанд меге? Салому алайкум. 3200 сом буқача ё? Буқачаи 3200 сомонш мега. Бозор чанд чикар? 2750 сом бозор кардиш, бародаро. Буқача ёш. Ора тамом кам. Акаҷон, ира чанд меге? Салому алайкум. Чанд? 5000 сомониш мега, буқачаи сафеди базеб. Бозор ягон чӣ кара? 4300 сом бозор кардаш, дақиқа додагиш нест. Ина, бародаро, нархи наво буқачаҳо. Акаҷон, ира чанд меге? Салому алайкум. 2600 сомонӣ. Ғинаҷина ё ғинаҷина ки майда 2600 сом. Бозор чанд чикар, ака? Ҳеч наканд бозорда, оли чӣ карак нест. Ина, бародаро, нархи наво. Чанд меге? 2 1 8. 2000-ш мега, да як ҳаштсад метиҳад. Ғинаҷина. Бозор ягон чӣ кара, ка? Бозор ушу ду фурӯх. Ира? Не, я чинем буд, нар бугвай. Қачаша 2000 фурӯх. Ира чанд мега бозор? 1 8 ошушува. Уҷо будум, я ду го гусолаш фурӯх, я гусолаш кило так. Бад биё киси го буфем, го мо гуфтам э ҳаят. Ина, бародаро, 1700 сум. Намеҷумам мо кисай. Ира тиршуд дорам мега. Ира чанд меге? 2800 сум ини қачара. Бозор чанд шка? Бозор 22, 23. 2200, 2300 бозор кайс аст, бародаро, дақиқа додагиш нест. Раҳмати калон, раҳмати калон, тағои. Тағоиҷон, чандш мега ира? Салому алайкум. Сози акатеҷи, салом. Ҳамаша меги, чанд меги? Як гуфтани нархи навора бифаҳмем. 29. Ғинаҷина ё 2900 сомонш мега ғинаҷина. Бозор чанд чӣ кард? Бозор 27 кардист. 2700 сом бозор кардиш. Иша чанд, тағоиҷон? Ҳамаш ҳамия. Ҳам нарха ё? Ҳамаш я нарха, бародаро. Ғинаҷинои аҷоиб. Ёш, ёш. Ёшай. 2900 русия ка? 2900 сомониш мега. Бо савдо мешавад. Ягон чи бегзаре метем, ага ҳар се шаб. Ина бародаро, ғнаҷин чанд чи мегӯ, тағоиҷон, ира? Инера 4500 сомониш мега, бо савдо мешавад. Бозор чанд чи карака? 3900, 4000 кайсанш, бародаро, дақиқа додагиш нест. Ғнаҷини ёш. Ина бародаро, ғнаҷин. Хоб, ина ғнаҷин чанд чи мегӯ, тағои? 4500 сомониш мега. Бозор чанд чи кард, тағои? Бозорда 4000 сомониш кам, дақиқа додагиш нест. Тағои, чанд чи мега ира? 4000, тағои. Ғнаҷине бухача? Бухача, 4000 сомониш мега бухачара. Бозор чанд чи кард? 3400 кардан, аки Азам. Берун кардан надода. Акай Азам 3400, 3400, 3400. 3400 каасиш, дақиқа додагиш нест. Акай Азам кофта намеёбад. Намеёбиш. Акай Азам кофта эсас намеёбаш ина. Хоб, хоб. Ина бародаро, нархи наво. Ина бародаро. Ғнаҷина ака? Бақача чанд чи мегӯ? 4200 сомониш мега ин бақачара. Бозор чанд чика? Тақрибан то чанда? 3600, 3700 шка айсан, дақиқа додагиш. Иша чанд, ака? Ира 4600 мега. Бозор чанд карда? 4200, 4300 иша кайсан. Дақиқа додагиш нест. Ҳардуш ба қам, бародаро. Нархи навои савдо. Тағоиҷон, ира чанд меге? Салому алайкум. Чинае ба қачара 4500 сомонӣ мега. И бозор ягон чӣ кард, тағои? Чанд? 3800 сом бозор кайс ҳасташ, дақиқа додагиш нест. Нархи наво, бародаро. На бародаро, ғнаҷина ё? Бародарои, ғнаҷина 3300 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард, тағои? Бозор чанд чӣ кард? Бозорда 2500 сомониш кард. Дақиқа додагиш нест. Тағоира чанд меге? Чандиш меге? 3000. 3000 сомониш мега ғнаҷина. Бозор чанд чӣ кард? Бозор ҳар чи ки аст. Тақрибан то чанда? То 27 кард. То 2700 сомон бозор кардаш, дақиқа додагиш нест. Салому алайкум, тағоира чанд ке? Салом, сози тинҷи. 2900 сомониш мега. Ғнаҷина кай. Бозор ягон чӣ кард, тағои? Бозор дувонимаш кард. Мебахш. 2500 сомон бозор кардиш, бародаро, дақиқа додагиш нест. Ина бародарои, бақара 6000 сомониш мега. Бозор чандиш кард, тағои? 55. Бозорда 5500 сомониш канд, дақиқа додагиш нест. 6000 сомониш мега. Раҳмати калон, тағоиҷон. Ира чанд мегуфта бошед, тағои? Тағоиҷон, ира чанд меге? Ин бақачара 4000 сомонӣ мега. Бозор чанд шка? 3200, 3300 шка. Иша чи? Сияк. Ира 3500 додаги. Шумо чандиш меге? Ҷои шидаш 3700 боша мега, мешавад. Бародаро, бақачаҳои ёш ёш. Тағои, ғнаҷина чанд меге? Чанд? 3700 сомониш мега ғнаҷина. Оғози арзон шидаги ая. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 3300 шкан. Дақиқа додаги. Раҳмат калон, тағои. Тағои, чандиш мегира? Салому алайкум. Ғнаҷина 4000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Ҳозир бия. Бозор ягон чӣ кара кард? Ҳеҷ карди нестан? Раҳмат калон, тағои. Бозорда оли ҳеҷ карди нестан, бародаро. Салому алайкум. Чандиш мегӯй, тағоира? 4000 мегем, бо муомила дорад. Ғнаҷина ё 4000 сомониш мега. Я туи Ҳасан Ҳусейн меброра. Ҳазор раҳмат, 4000 сомониш мега, бо савдо меша. Бозор ягон чӣ кар, тағои? 3600. 3600 сомониш кан дар иқа дода. Ҳай пулдор ҳеч. О, ина нархи наву арзон шудагия. Хеле арзон шудагия. Тағоиҷон, чанд мегӯӣ? Салому алайкум. О, чанд? 3500 сомониш мега. Бозор чанд чӣ кар, тағои? Ҳар чи ки айсам ша, 3500 сомош мега. Бозор ҳар чи ки айсам. Иша чанд, тағоиҷон? Ишам ҳамин нарха ё иш? Иш 3000, бародаро, иша 3000 сомон. Тағои, салому алайкум, чанд чӣ мегӯӣ? Ғнаҷина ё 3000 сомониш мегӯян. Моли зотӣ будааст, бародаро. Бозор ягон чӣ кард? 2600 сомон бозор кардаш. Раҳмат калон, тағоиҷон. Тағои, буқара чанд мегӯӣ? Салому алайкум. Буқара 6500 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозор ҳар хел. Саҳарам 6,5 кала будан, хай, савдои дурӯғ буду. Ҳозир 5,5 ҷазмандан, лекин маъне надорад, ки маш 5,5 метавонам. Ҳазор раҳмат. Ҳозир 5500 шикайсам, бародаро. Иҷа слишком арзон бад надудайс асташ. Ба қай фарбе соз. Ира чанд мега, ака? Ғнаҷина ё? Ғнаҷина 4000, 4000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? 3,5. Бозорда 3500 сомониш кам, бародаро, дар иқа додагиш нест. Раҳмат калон, тағоиҷон, раҳмат калон. Ина, бародаро, нарх. Гап зад, гап зад.